дар шаҳри душанбе маросими ҷоизасупорӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2019 баргузор гардид. дар маросими тантанавӣ роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ меҳмонон ва варзишгарони беҳтарин ҷамъ омада буданд. пас аз натиҷагирии соли 2019 як қатор варзишгарони беҳтарин бо ҷоизаҳо сарфароз гардиданд. беҳтарин варзишгарбонуи ғайрикасбӣ дар риштаи бадминтон ҳангома абдуғаффорова интихоб гардид. ном бурда дар якҷоягӣ бо дигар варзишгарони мақомот тавонистанд дастаи бадминтонбозони вазорати корҳои дохилиро дар соли ҷорӣ дар мусобиқаи байни вазорату идораҳои ҷумҳурӣ ғолиб гардонанд. миёни наврасдухтарон Сабрина Абророва беҳтарин варзишгар дар риштаи шоҳмотбозӣ дониста шуд. ном бурда соли ҷорӣ дар кишвари Ҳиндустон миёни ҳамсолони худ бо муваффақият баромад намуда соҳиби 2 медали нуқра гардидааст. ҳамзамон Сабрина барандаи ҷоми пешвои миллат миёни наврасдухтарон гардидааст. аз рӯи баҳодиҳии иншоотҳои варзишӣ аъзои ҳакамон ба қароре омаданд ки толори варзишии раёсати кофтукоби ҷиноятӣ беҳтарин дониста шавад. ин толори варзишӣ дар баробари ба бинои нав кӯчидани раёсати мазкур бунёд гардида, айни замон бо дастгирии роҳбарияти вазорат ва сардори раёсат бо тамоми шароитҳои машғулшавӣ ба варзиш таъмин аст. беҳтарин варзишгарбонуи сол миёни варзишгарони касбӣ дар риштаи бокс Миҷгона Самадова интихоб шуд. ном бурда соли ҷорӣ қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон гардида дар баробари ин дар чемпионати ҷаҳон ки дар Федератсияи Россия баргузор гардид барандаи нишони нуқра гардид. мураббии беҳтарин Субҳониддин Абдукаримов дониста шуд. таҳти роҳбарии ин мураббии бо таҷриба Шӯрои ҷумҳуриявии Динамо даҳо варзишгарони касбӣ ба майдони варзиши риштаи гӯштини Юнон Урумӣ баромада обрӯи нуфузи ватани азизамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. беҳтарин футболбози мақомоти корҳои дохилӣ дар соли ҷорӣ Шуҷоат Неъматов дониста шуд. ном бурда бо иштироки фаъолонаи худ дар мусобиқаҳои сатҳи шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ вазорати корҳои дохилиро муаррифӣ намуда ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ дастаи Динамо сами беандоза дорад. беҳтарин дастаи варзишӣ дастаи бонувони вазорати корҳои дохилӣ аз намуди волейбол дониста шуд. дастаи бонувони вазорати корҳои дохилӣ дар соли 2019 барандаи медали тиллои ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол байни бонувони вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои кишвар бахшида ба рӯзи модар гардиданд. беҳтарин варзишгари наврас Фирӯз Мирзораҷабов дар риштаи гӯштини Юнону Румӣ эълон шуд. Фирӯз моҳи июли соли ҷорӣ соҳиби медали тиллои чемпионати Осиё дар пойтахти ҷумҳурии Қазоқистон шаҳри Нурсултон гардида, ҳамчунин дар чемпионати ҷаҳон аз ин намуди варзиш дар шаҳри Софияи кишвари Булғористон миёни ҳамсолони худ ҷои сеюмро ишғол намудааст. беҳтарин варзишгари сол дар вазорати корҳои дохилӣ дар соли 2019 Сомон Муҳаммадбеков чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини ҷудо миёни варзишгарони то 21 сола дар давлати Марокаш, инчунин ҷоизадори чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ гардида нуфузи вазорати корҳои дохилӣ ва кишвари азизамонро дар арсаи байналмилалӣ боло бардоштааст. довари беҳтарин дар соли 2019 довари дараҷаи байналмилалӣ аз намуди бозии волейбол Муҳиб Латипов дониста шуд.